агарчи дар ҷодаи пилапарварӣ Сабоҳати Азиз таҷрибаи начандон тӯлонӣ дорад, вале ҳоло дар ин самт қадамҳои муваффақонае пеш мегузорад. беҳад нозук аст. ин ҳамеша дар парвариш аст, ҳамеша дар нигоҳубин аст. Сабоҳати Азиз на танҳо дар ҷодаи пилапарварӣ, балки дар роҳи паррандапарварию чородорӣ низ мехоҳад комёб гардад. ба ҳама кор қуввати вай мерасад, дасташ мерасад ки ҳамин корҳоро бунёд кунад. ин бонуи ҷӯянда тасмим дорад дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ нақши худро дар муаррифии ҳунарҳои мардумӣ гузорад. барои ҳар инсоне ки касбро дорад, агар як касб дошта бошад, ду касб дошта бошад, вай боз ҳам меболад, боз ҳам хушҳол мешавад. бонуе ки саропо аз ҳунар аст. ба ҳама корҳои зиндагӣ вай шуғлуш калон аст. дар барномаи навбатии навовар муаррифӣ хоҳад шуд. шоми сешанбе дар телевизиони душанбе.